12 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст дар маркази ноҳияи Рӯшон дар вазъияти тантанавӣ майдони нишони давлатиро ифтитоҳ намуданд. Майдони нишони давлатӣ дар маркази ноҳия дар масоҳати 600 метри мураббаъ дар асоси лоиҳаи ҷолиб дар паҳлӯи парчами давлатӣ ҳамчун нишони эҳтирому арҷгузорӣ ба рамзҳои муқаддаси миллӣ бунёд шудааст. баландии стунпояи нишони давлатӣ 20 метр буда, майдони назди он бо тахтасангҳо аз санги хоро ороиш ёфтааст. ба сарвари давлат иттилоъ доданд, ки корҳои сохтмонӣ дар майдони нишони давлатӣ моҳи июл оғоз ёфта, бо саҳми соҳибкорони бонангу номуси ноҳияи Рӯшон ва сокинони маҳаллӣ дар муҳлати муайян гардида ва бо сифати баланд ба анҷом расонида шуд. бо мақсади ободу зебо ва назаррабо гардидани майдони нишони давлатӣ даромадгоҳ ва роҳравҳо сафолпӯш карда шуда, гулҳои рангоранг, дарахтони ороишию ҳамеша сабз шинонида шудааст. чароғонии ин мавзеъ ва насби суҳбаткадаҳо имкон медиҳад, ки сокинону меҳмонони ноҳия рӯзона ва шабона сайру гашт намоянд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода, масъулонро ба вусъат бахшидани корҳои созандагию ободонӣ ҳидоят намуданд.